расонаҳои Русия натиҷаи ташхиси марги Умаралӣ Назаров, кӯдаки 5-моҳаи тоҷикро нашр карданд, ки тибқи он фавти Умаралӣ ногузир буд. Тибқи натиҷаи ташхиси нав, ки имрӯз 16 декабр бояд дастраси наздикони Умаралӣ шавад, сабаби марг парагрипп ва ситамегаловирус мебошад. Ташхиси нав муайян кардааст, ки гӯё Умаралӣ чанд рӯзи қабл аз интиқолаш ба пулис ба бемории парагрипп мубтало шудааст, аммо волидонаш ӯро муолиҷа накардаанд. Дар баробари ин Умаралӣ ҳанӯз дар батни модараш бо ситамегаловирус сироят ёфтааст ва бемориҳо яке болои дигар замн шуда бо марг анҷомиданд. Ташхисгарон таъкид карданд, ки марги Умаралӣ дар шаби 13 октябр ногузир буд. Агар Умаралӣ Назаровро ба полису беморхона интиқол ҳам намедоданд, ӯ шаби 13 ва 14 октябр дар хона мефафтид, гуфтааст яке аз ташхисгарон дар суҳбат бо Life News 78. Умаралӣ Назаров, навзоди тоҷик, 13 октябри соли равон дар пайи боздошти модараш Зарина Юнусова аз сӯи полиси ноҳияи Адмирали шаҳри Петербург дар беморхонаи Самбалина ба таври мармуз ҷон дод. Зарина бо иттиҳоми нақзи қавоиди будубош аз Русия депорт шуд. Сарраёсати тафтишотии Русия Рустам Назаров падари Умаралиро расман ҷабрдида эълон кард. Ба ин далел ӯ ҳуқуқ дорад то анҷоми таҳқиқи парвандаи писараш дар қаламрави Русия бимонад. Пизишкони додгоҳи Русия далели марги Умаралӣ Назаровро ситамегаловирус гуфтанд, аммо 4 декабр Муқаддас Абдураҳмонова, вакили мудофиаи Зарина Юнусова, модари Умаралӣ, аз қабли пизишкони додгоҳи тоҷикон гуфт, дар хуни ӯ ангезаи ситамегаловирус дида нашудааст. аз назари ҳуқуқӣ пеш аз ҳама кормандони хадамоти муҳоҷират гунаҳгорам. аз як назар гирем, онҳо кори худро карданд ва ба идораи пулис онҳоро оварданд, вале кормандони пулис як назарногирӣ карданд нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон, чунки онҳо аз рӯи тамоми қонунҳо бояд ки кӯдакро дар сурате ки модари ӯро бар суд бурдан ё додгоҳ, кӯдакро бояд ки ба хешони наздики ӯ медоданд. хусусан дар ин вақт падари ин кӯдак ба ҳамон ҷо расида омад, вале ба падараш ин кӯдакро надоданд, ки боиси марги Умаралӣ шуд. дар он ҷо инчунин бибиаш ҳам буд, вале бибиашро онҳо гуфтанд, ки шумо наздиктарин ба ин кӯдак ҳисоб намешавед ва онро надоданд. дар ин қазия пеш аз ҳама коргарони вазорати корҳои дохилӣ, хусусан он нафароне ки бо кӯдакон машғул ҳастанд. мо медонем ки ин Алексеева гуфтаниш шахс зан корманди вазорати корҳои дохилӣ аст, ки бо кӯдакон сар кор дорад, вале мутаассифона дар давоми ин қадар вақте ки гузашт, мо ҳатто ӯро надидем, ҳатто намедонем ки ба вай чӣ корагар аст. аз он медонем ки он ба кӯдакон машғул аст, вале афту сирати ӯро ҳам надидем ки он чӣ кас аст. аз он ҳам ягон кас пурсише ҳам накардааст ва мутаассифона намедонам аз чӣ сабаб бошад ки ба ин кор мо шояд аз сабаби сиёсӣ бошад ё чӣ, ин парвандаро вай карданд, чӣ хел гӯям ба русӣ, ин парвандаро маҳкам карданд, ки аз назари омма, аз назари халқ, инчунин аз забонхат гирифтан аз ҳамон адвокатҳо, ки онҳо қазияи инро ба мардум, бар хабароти омма нарасонанд.